салом дӯстдорону ҳаводорони бозии шоҳмот. чун ҳамешагӣ имрӯз ҳам дар бораи қоидаҳои асосии ин намуди варзиш бароятон қисса мекунем. агар дар ёд дошта бошед, дар барномаи гузашта мо дар бораи ҳуҷум ва гирифтани донҳои рақиб маълумот пешниҳод намуда будем. дар барномаи имрӯза мо тасмим гирифтем дар бораи чӣ гуна шоҳ ва мот намудани рақиб ҳарф занем. дар барномаи гузашта мо қайд карда будем ки чӣ гуна бояд ба шоҳ ҳуҷум намоем. ҳуҷум намудан бо талаффузи калимаи шоҳ ифода меёбад. масалан, дар ин ҷо фарзини сафед ба шоҳи сиёҳ ҳуҷум мекунад, яъне дар ин ҷо шоҳ шуд. дар акси ҳол шоҳ метавонад се амалро иҷро кунад. амали якум, шоҳ метавонад гурезад, яъне бозингари сиёҳ бояд дар ин маврид шоҳро гурезонад. як қоидаи муҳим аст дар бозии шоҳмот. дар ҳолати ҳуҷум ба дигар донаҳо ин дона метавонад дар ҷои худ қарор гирад. аммо шоҳ ин имкониятро надорад. агар ба шоҳ ҳуҷум кунанду шоҳ гуфта шавад, рақиб бояд коре кунад ки ҳуҷум барҳам хӯрад. аз ин хотир амали аввал бояд шоҳро гурезонд. дар акси ҳол бозингари бо донаҳои сиёҳ бозӣ мекарда бояд шоҳро ба майдони сафед гурезонад, ё ба майдони А2 ё ба майдони Б1. маҳз дар ин маврид метавонад аз ҳуҷум раҳо шавад. ҳолати дуюми пешгирии ҳуҷум ин маҳкам намудани роҳ шуморида мешавад. ин ҷо фарзин ба таври диагоналӣ ба шоҳ ҳуҷум намудааст. барои пешгирии ҳуҷум фарзини сиёҳ аз D2 ба B2 бурда мешавад. дар ин маврид фарзини сиёҳ пеши роҳи ҳуҷуми фарзини сафедро маҳкам менамояд. шоҳ аз ҳуҷум раҳо шуд. ҳолати сеюм гирифтани доне ки ҳуҷумро ташкил намудааст. дар акси ҳол ҳуҷум аз ҷониби фарзини сафед ташкил карда шудааст. бемалол фарзини сиёҳ метавонад ин донаро гирад. дар ин маврид ҳам донаи рақибро мегираду ҳам ба шоҳи сафед ҳуҷум менамояд. барои пурратар дарк кардани масъалаи мазкур як ҳолати дигарро ҳам аз назар мегузаронем. дар ин маврид бояд донаҳои сафед ба шоҳи сиёҳ ҳуҷум карда шоҳ эълон кунанд. барои ин рухи сафедро ба Е1 мебарем. маҳз тавассути ин гардиш ба шоҳи сиёҳ ҳуҷум мекунем. акнун биёед се ҳолати муҳофизатро мебинем. яъне дар ин маврид имкони қатъ намудани ҳуҷум вуҷуд дорад. ҳолати аввал ин гурезондани шоҳ мебошад. шоҳро ба ин ҷо мегурезонем. ҳолати дуюм гирифтани пеши роҳи шоҳ. рух пеши роҳи ҳуҷумро гирифт. ба шоҳ чизе таҳдид намекунад. ҳолати сеюм гирифтани доне ки ҳуҷумро ташкил намуд. дар акси ҳол бо фили сиёҳ рухи сафедро мегирем. ба ҳолати дигар нигаред, яъне ба шоҳ, асп ва пиёдаи сафед. дар ин маврид се ҳолати пешгирии ҳуҷум ба шоҳ вуҷуд надорад. инро аниқтар меомӯзем. ин ҷо бозингари сафед аспро ба D7 мебарад. ҳуҷум ба шоҳ ташкил карда шуд. чуноне ки мо медонем, шоҳ танҳо яккатакӣ метавонад ҳаракат кунад ва роҳи зада гирифтани аспро надорад. аз он сабабе ки асп аз рӯи гардиши худ ҳуҷум мекунад. дар ин маврид танҳо ду роҳи пешгирӣ ба миён меояд. ё бо воситаи рух аспро мегиранд, ё шоҳро ба ин майдонҳо мегурезонанд. пиёда ҳам ҳамин гуна. дар ҳолати ҳуҷум миёни онҳо ягон дони дигар нест ва имкони гардиш кардан ҳам вуҷуд надорад. дар ин маврид ҳам донҳои сиёҳ танҳо бо ду роҳ ҳуҷумро пешгирӣ карда метавонанду халос. ё пиёдаро мегиранд, ё шоҳ гурезонида мешавад. ҳолати дигар бисёр муҳим аст, яъне бо шакли ғайриоддӣ ҳуҷум ба шоҳ ташкил карда мешавад. агар каме пеш ҳуҷумҳои оддӣ пешниҳод шуда бошанд, пас ин ҷо ҳуҷуми дутарафа нишон дода мешавад. дар ин ҳолат бозингари сафед бо асп ба фили сиёҳ ҳуҷум карда онро мегирад ва дар баробари ин ба шоҳ ҳам ҳуҷум эълон мекунад, яъне шоҳ гуфта мешавад. ҳуҷуми оддӣ нею дутарафа, яъне ҳам ба воситаи асп ва ҳам ба воситаи рух ҳуҷум ташкил карда мешавад. ҳуҷуми дутарафа бисёр хатарнок аст.
барои барҳам додани он танҳо як роҳ вуҷуд дорад: гурезондани шоҳ. мисли ҳолатҳои дигар на се роҳ. чаро? барои он ки бо як гардиш фурӯ бурдани ду дон имкон надорад. илова бар ин, гирифтани пеши роҳи ҳардуи онҳо ҳам аз имкон дур аст. аз ин хотир хатарнок ҳисобида мешавад. шоҳ бояд худаш гурезад. дар ҳолати гардиши донҳои сафед мот гузошта мешавад. мот гуфта чиро меноманд? пеш аз оне ки дар ин бора ҳарф занем, бори дигар хотиррасон мешавем. шоҳ ҳангоми ҳуҷуми рақиб наметавонад нисбат ба он беаҳамият бошад. бояд ҳуҷумро пешгирӣ кунад. барои ҳамин дар барномаи гузашта мо қайд карда будем ки шоҳ донаи ҳимояшавандаро гирифта наметавонад. агар донаи рақиб гирифта шавад, пас шоҳ дар ҳолати ҳуҷум қарор мегирад. ин гуна гардиш мумкин нест. шоҳ донаи муҳим аст ва набояд онро зери хатар гузошт. мот гуфта мо мағлубияти рақибро эълон мекунем. яъне дар ин маврид шоҳи рақиб аз се ҳолат ягонтаашро истифода бурда наметавонад. ҳангоми мот гуфтан бозӣ ба анҷом мерасад. дар ин ҳолат фарзини сафед ба б7 омада шоҳи рақибро мот мекунад. биёед ин ҳолатро аниқтар меомӯзем. чаро шоҳ дар ин маврид имкони гардиш карданро аз даст медиҳад? ҳолати аввал гурехтан аст. шоҳ имкони гардиш кардан ба ягоне аз ин майдонҳоро надорад, барои он ки ин майдонҳо зери назорати фарзин аст. дар ин маврид дони рақиб пурқувваттар мебошад. илова бар ин, маълум аст ки шоҳ дар наздикии шоҳи дигар қарор гирифта наметавонад. аз ин хотир ба катакҳои диагоналӣ ҳам имкони гардиш карданро надорад. ҳолати дигар пешгирии ҳуҷум. бозингари сиёҳ донае надорад ки пеши роҳи ҳуҷумро гирад. илова бар ин, фарзин дар рӯ ба рӯи шоҳ қарор гирифтааст ва имкони гирифтани пеши роҳаш ҳам аз байн рафтааст. ҳолати сеюм гирифтани доне ки ҳуҷум намудааст. дар ин маврид ҳам бозингари сиёҳ доне надорад ки фарзини сафедро фурӯ барад. аз ин хотир ҳаракати фарзин ба б7 ин шоҳ ва мот эълон мегардад. бояд хотиррасон шавем ки дар ин маврид сафедҳои якчанд имкони мот гузоштанро доранд, яъне ҳангоми ба d8 ё ба g8 бурдани фарзин. метавонед мустақилона санҷед ки дар ин маврид ҳам шоҳ ва мот гузошта мешавад. акнун биёед масъалаҳои мотшавандаро дида мебароем. ин ҳолатҳои ҷолибест дар бозии шоҳ-мот. яъне шумо мушоҳида мекунед ки чӣ гуна рақиб мағлуб мешавад. ин ҳолатро бубинед. каме фикр кунед чӣ гуна бояд шоҳи сиёҳро мот намуд. ин он қадар мушкил ҳам нест, агар мо фикр кунем ки мот ин анҷоми бозӣ мешавад барои рақиб. барои ҳамин мо бояд аввалин шуда ба шоҳи рақиб ҳамла кунем. рухро ба майдони f8 бурда рақибро мот мекунем. биёед бори дигар ҳамаи ҳолатҳои муҳофизатиро дида мебароем. шоҳ инҷо гурехта наметавонад, зеро пеши роҳашро пиёдаҳо гирифтанд. ба g8 ҳам ҳаракат карда наметавонад, зеро ин майдон зери назорати рух қарор гирифтааст. пешгирӣ. ягон донаи сиёҳ пеши роҳи рухи сафедро гирифта наметавонад. маълум аст ки пиёдаи сиёҳ танҳо ба пеш ҳаракат мекунад ва имкони ба ақиб гаштанро надорад. фурӯбарии донаи ҳуҷумкунанда. инҷо ягон донаи сиёҳ рухи сафедро фурӯ бурда наметавонад. пиёда ҳам имкони ба ақиб гардиш карданро надорад ва наметавонад донаи рақибро фурӯ барад. барои ҳамин шоҳи рақиб мот мешавад. боз ҳолати дигареро мушоҳида мекунем ки бояд бо як гардиш мот иҷро карда шавад. инҷо гардиши донаҳои сафед аст. ҳалли масъала инҷо мушкил нест. ҳангоми ба майдони g5 гузоштани рух, шоҳ ва мот иҷро мешавад. барои чӣ мот? барои он ки инҷо шоҳи сиёҳ наметавонад ба ягон самт ҳаракат кунад. ин ду майдон зери идораи асб қарор доранд. рухро фурӯ бурда ҳам наметавонад, зеро ин муҳраи муҳофизатӣ аст ва шоҳҳо дар наздикии якдигар қарор гирифта наметавонанд. ягон роҳ вуҷуд надорад. аз ин хотир мот аст. бисёриҳо инҷо хато ҳам мекунанд, яъне ҳангоми бурдани рух ба h1 ё ба g7 ё ба g3 бурдани асб. ин гардишҳои хуб аст. дар ин маврид шоҳ эълон мешавад, вале на мот.
бозӣ давомдор мешавад. шоҳи сиёҳ наҷот меёбад. агар имконият бошад ба зудӣ мот кардан лозим. хатогии бузургтар боз дар он ҳолате дида мешавад ки агар бозингар рухро ба жиду барад. дар ин маврид пат ҳисобида мешавад. дар бораи пат айни замон мо ҳарф мезанем. пат ин ҳолате ҳисобида мешавад ки шоҳ гузошта нашудааст, вале шоҳи рақиб имкони гардиш кардан надорад. барои он ки асб ин ду майдонро назорат мекунад. ба ин майдонҳо барои он ҳаракат карда наметавонад ки зери идораи рух қарор дорад. бо ҳамин тамом донаҳои сиёҳ гардиш карда наметавонанд. илова бар ин мушкили дар он аст ки шоҳ гузошта нашудааст. агар шоҳ гузошта нашуда бошад, пас ғолибият ҳам нест. инҷо пат аст. пат бошад мусовӣ ҳисобида мешавад. аз ин хотир агар мотро мебинед, пас дигар ҳоҷат ба фикр кардан нест. агар мотро намебинед, пас шоҳ гузоред. агар шоҳ гузошта шавад, пат ҳисобида намешавад. агар шоҳ гузошта нашуда бошад, пас дар тахта пат ҳисобида мешавад. инҷо як ҳолати дигареро мушоҳида мекунем. дар ин маврид гардиши сафедҳост. аз ин хотир пиёда аз G5 ба G6 гардиш мекунад. донаҳои сиёҳ пат ҳисобида мешаванд. бори дигар хотиррасон мешавем ки пат ин ҳолатест ки рақиб имкони гардиш карданро надораду шоҳ ҳам гузошта нашудааст. бубинед, ба шоҳи сиёҳ шоҳ гузошта нашудааст ва вай ба ин ду майдон гузашта наметавонад. зеро ин майдонҳо зери идораи шоҳи сафед қарор доранд. шоҳҳо дар наздикии якдигар қарор намегиранд. майдони 8-7 бошад зери идораи пиёдаи сафед аст. дар ҳолати гардиш кардан шоҳ ҳисобида мешавад. аз ин хотир мо шоҳиди ҳолате шудем ки шоҳи сиёҳ ба ягон тараф гардиш карда наметавонад. оё ин пат аст? не, пат дар ҳолате ҳисобида мешавад ки донаи рақиб имкони гардиш карданро надорад. на танҳо шоҳ, балки тамоми донаҳои рақиб. инҷо як донаи дигар, яъне пиёда вуҷуд дорад. аз ин хотир пиёда бояд гардиш кунад. баъди ин бозингари сафед бояд эҳтиёткорона бозӣ кунад. агар дони сиёҳро пиёдаи сафед гирад, инҷо пат мешавад. шоҳ имкони гардиш карданро надорад. пиёда бошад нобуд шуд. ҳамин аст пат. дар акси ҳол пиёдаи сиёҳро ногирифта шоҳро мот намудан зарур аст. пиёда ба пеш ҳаракат мекунад. шоҳ гузошта шуд. баъди ин пат аз байн меравад. шоҳ мегурезад. пиёда боз ба пеш ҳаракат намуда ба фарзин мубаддал мегардад. боз шоҳ гузошта мешавад. шоҳи сиёҳ танҳо ба як ката гурехта метавонад. баъди ин фарзинро ба G6 гузошта шоҳи рақибро мот мекунем. шоҳ ба ягон ҷо гурехта наметавонад. фарзинро ҳам гирифта наметавонад. ягон муҳраи дигар ҳам пешашро гирифта наметавонад. дар ин маврид бисёр эҳтиёт шавед, мабодо ба ҷои мот пат нашавад. бинандагони гиромӣ, ин буд маълумот дар бораи якчанд хусусиятҳои бозии шоҳмот, шоҳ, мот ва пат. дар барномаҳои минбаъда дар бораи дигар қоидаҳои ин намуди варзиш бароятон маълумот пешниҳод месозем.